салом дӯстони азиз, дар навори имрӯза барои шумо омода намудани як хӯриши бениҳоят бомаззаи фунчозаро бо дастури кореягӣ омода мекунем. Чӣ тавре дидед? 2 намуд гӯштро яъне ба шакли дарозрӯя реза кардам. Баъдан 1 дона пиёзро шумо метавонед бо 1 намуд гӯштро ҳам яъне омода кунед ин хӯришро ва баъдан 1 болгарии сурхи калонро анамин гуна дарозрӯя реза мекунем. Шумо метавонед ки бо хоҳиши табу завқи худ ва зебо шудани ин хӯриш аз болгариҳои зарду сабз ҳам яъне истифода баред. Ва дар ин ҷо бошад 1 бодринги калонро ҳам анамин гуна дарозрӯя реза мекунем. 4-5 дона дандонаи сирпиёзро ҳам майда мекунем. 1 сабзи калонро аз тёркаи кореягӣ мегзаронем. 1 қошуқча намак карда бо уксус яъне каме меғавҷем ва мемонем. Ва чӣ тавре дидед, макарони фунчозро ҳам ба муддати 6-7 дақиқа дар оби гарм нигоҳ медорем. Баъдан дар авғани гарм дӯстони азиз, дар аввал гӯшти гобро, баъдан гӯшти мурғро яъне сурх мекунем ва чӣ тавре дидед 6-7 дақиқа сипарӣ гашт. Баъд оби гармро рехта яъне бо оби хунук макаронро то омода шудани боқимондаи маҳсулотро дар оби хунук нигоҳ медорем. Ва дӯстони азиз, анамин гуна пиёзро ҳам илова мекунем, болгариро ҳам ва баъд газро хомӯш карда сабзӣ, бодринг, помидор ва боқимондаҳои маҳсулотро анамин гуна ҳамроҳ мекунем. Чеснок, кабудӣ, соевый соус, намак яъне приправаи шӯракутезак, дар ин ҷо мурч истифода бурдам. анамин гуна ҳамаашро хуб омехта мекунем дӯстони азиз. Омода мешавад як хӯриши иштиёвар ва бомазза. Бо иштиё бошед дӯстони азиз, наворҳои моро пайгирӣ намоед.